тағои маҳсулоти гиёҳӣ дорем барои тамоми намуди хинакӣ. бача мо чанд бор шитра мегем савдо накида иҷа намефаҳмӣ ту командир ҳозир ҷамъаш мекунад. намефаҳмӣ савдо наки биги ҷамъ кини вайша биги да партов партуша Я лаби зиндагӣ ма аҳамӣ бурдестам командир. рабигард ист намефаҳмӣ ту ҳо ту намефаҳмӣ бая бора савдо наки мегам гӯш намекини худро иҷа биши қатиш сараввал миннатдории худро ба о соҳибкоре ки ин шароитро барои мо муҳайё кард мерасонем ва талош мекунем бо ин видеостудия баҳри ватану миллати худ хизмат кунем. Акнун ширкати Роҳи Наҷот кушода эълон менамоем. дӯстони азиз, дар ширкати мо ҳиҷома дармонӣ, сӯзан дармонӣ, гиёҳ дармонӣ, массаж дармонӣ, ҳатто кастапрафт дохил мешавад. дар аввал фитабошка. ин фитабошкаи мо аз дигарон дар чӣ фарқият дорад? дар дохили ин 16 намуди гиёҳҳои нодир аз Малайзия мо дастрас намудаем ки тамоми хинакиҳои шуморо, шамол кашидагии шуморо аз бадантон кашида мегирад. баъдан массаж дармонӣ ва ҳиҷома. дар ин ҷо мутахассиси кастапрафт дорем ки чанд сола таҷрибаи корӣ дорад. бо ҳамроҳии мо доктор Мурод ки 10 сола таҷрибаи гиёҳдармонӣ дорад ва тамоми намуди бемориҳоро бо гиёҳҳо табобат мегирад. ва барои тамоми бемориҳо мо маҳсулотҳои табиӣ гиёҳӣ дорем бе ягон моддаи кимиёвӣ. шумо метавонед фармоиш диҳед барои ҳар беморие ки бошад. ва дӯстони азиз, мо барои ҳамаи шумо фароҳам овардагем курсҳои ҳиҷома, сӯзандармонӣ, гиёҳдармонӣ, массаж дармонӣ, ҳамширагӣ. шумо метавонед биёед бихонед, дорои сертификат мешавед, дар ҳама ҷо метавонед кор кунед, ҳатто дар ширкати худмон мақсад ба кор мегирем шуморо. соати кории мо ҳамарӯза аз соати 8 то 6 бегоҳ. суроғаи мо шаҳри Душанбе, пеши бозори Меҳригон, доми Меҳнат Седроб 5. дар ин ҷо нишонаи мо задаги аст: Роҳи Наҷот ҳиҷома. марамат. ногуфта намонад, дар заминам изи по мондагӣ ҳастай ки моро зудтар меёбед. тарафи дасти рост хулас ҳиҷомаи мо.